Бо арзи салом ва самимияти беандоза хидмати шумо, бинандаи азизи шабакаи варзиш, нашри навбатии барномаи иттилоотии ҳафтаи варзишро пешкашатон мегардонем. Имрӯз, чун ҳамешагӣ, рӯйдодҳои муҳими ҳафтаи варзиши кишвар манзури шумо мегардад. Дар студия Фаридун Сафарзода. Бозгашти Темур Раҳимов ва Комроншоҳи Устопириён бо нишонҳои биринҷию нуқра аз мусобиқаи ҷаҳонии ҷудо ба ватан. Дар шаҳри Душанбе миёни панҷ дастаи минтақаҳои кишвар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба унифайти ғайрикасбӣ баргузор гардид. Вилояти Суғд: кадом дастаҳо ба марҳилаи ҷумҳуриявии тӯби чармин роҳхат гирифтанд? Дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дастаҳои бонувон барои роҳхат ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба футзал таҳти унвони тӯби чармин муборизаро идома медиҳанд. Лигаи ҷавонони то 18 солаи Умед қаҳрамони худро пайдо кард. Ҳафтаи варзишии кишварро бо истиқболи ҷудокорони шинохтаи мамлакат Темур Раҳимов дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе ва Комроншоҳи Устопириён дар гузаргоҳи сарҳадии Фотеҳободи ноҳияи Мастчоҳ оғоз мекунем. Ин ду ҷудокори варзидаи кишвар дар охирин мавсими мусобиқаи тоскулоҳи бузург дар соли 2021 дар шаҳри Абудаби, Аморати Муттаҳидаи Араб, ба гирифтани нишонҳои ифтихорӣ мушарраф гардиданд, ки дар таърихи ҷудои мамлакат беназир аст. Субҳи содиқи 1 декабр дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе намояндагони Федератсияи ҷудои кишвар, Раёсати бахши ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, наздикону пайвандон ва дигар масъулини соҳаи варзиши мамлакат ҷудокори муваффақи кишвар Темур Раҳимовро бо тантана пешвоз гирифтанд. Се тан ҷудочии шинохтаи кишвар: Комроншоҳи Устопириён дар вазни то 90 кило ба гирифтани нишони нуқра, Ҷаҳонгир Маҷидов дар ҳамин вазн ба гирифтани нишони биринҷӣ ва Темур Раҳимов дар вазни 100 кило зиёд ба гирифтани медали биринҷӣ дар мусобиқаи байналмилалӣ даст ёфтанд. Ин бори аввал аст, ки ҷудокорони мамлакат дар мусобиқаҳои тоскулоҳи бузург ба гирифтани се нишони ифтихорӣ мушарраф гардидаанд. Темур Раҳимов зодаи ноҳияи Рӯдакӣ буда, маҳз бобояш Рустам Абдураҳмонов сабаб гардидааст, ки ӯ ба пайроҳаи варзиш раҳсипор гардад. Ӯ то имрӯз дорандаи нишонҳои мусобиқаҳои байналмилалӣ буда, дар толори Боқи Уфо машқварзӣ мекунад. Мавриди зикр аст, ки дар соли 2021 ин дуюмин нишони биринҷии Темур Раҳимов дар мусобиқаҳои Грандслам маҳсуб мешавад. Дар шаҳри Абудаби мусобиқаи Грандслам баргузор гардид. Дар он ҷо дар вазни ҷамъи 100 килограмм иштирок кардам ва сазовори медали биринҷӣ гаштам. Ин рӯз як рӯзи таърихӣ мебошад, зеро медалҳои Грандслам ба шумор ҳастанд ва мо тавонистем, ки варзишгарони тоҷик дар як рӯз ба се медал мушарраф шавем. Ҳаракат мекунем, дар мавсими нав ба қуллаҳои баланд расему ватанро муаррифӣ кунем. Комроншоҳи Устопириён аз шаҳри Абудаби рӯзи 3 декабр ба ватан баргашт. Ӯро дар гузаргоҳи сарҳадии Фотеҳободи ноҳияи Мастчоҳ масъулини соҳаи варзиши вилояти Суғд, фаъолони ноҳияи Мастчоҳ ва наздикону пайвандон самимона бо гулу гулдастаҳо ва карнаю сурнай истиқбол карданд. Чуноне ки дар боло гуфтем, Комроншоҳ дар мусобиқаи тоскулоҳи бузург ба гирифтани нишони нуқра мушарраф гардид. Дар шаҳри Абудаби мусобиқаи Грандслам баргузор гардид. Дар он ҷо тими мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок кардем, 10 нафар варзишгар, ва дар вазни 90 килограмм ба ман муяссар гардид, ки аз се ҳарифи худ дастболо шуда, дар даври финалӣ қувваозмоӣ карда, сазовори ҷои дуюм гаштам. Дар ҷамъбасти сол буд, охирон мусобиқа буд ва боз ҳам мо дар ин мусобиқаҳое, ки дар пешсода, ки роҳ ба сӯи Париж 2024 аст, барои бозии олимпӣ мо кӯшиш мекунем, ки дар мусобиқаҳои навбатӣ ҳам хуб иштирок карда, холҳои зарурро гирифта, ба сеюмин бозиҳои олимпие, ки барои ман аст, иштирок карда, байрақи Тоҷикистонро баланд бардорем. Комроншоҳ 28 сол дошта, зодаи ноҳияи Мастчоҳ аст. Ӯ аз хурдӣ зери роҳбарии падараш, мураббии варзидаи соҳаи варзиш усто Устопириён, тамрин карда, имрӯз дастовардҳояш дар масири риштаи ҷудо беназир аст. Имрӯз ин ҷудокори муваффақи кишвар дар шаҳри Хуҷанд машқварзӣ карда, ҳамчунин дар ноҳияҳои Мастчоҳ ва Ҷаббор Расулов толори варзишӣ дорад, ки дар онҳо ғунчаҳои умеди варзиши кишварро тарбия карда, ба пайроҳаи ҷудо раҳсипор мекунад. Ман боварӣ дорам, ки бо ҳидоятҳои Пешвои муаззами миллат, Ки хеле варзиши дастгирӣ мекунанд. Раиси вилояти мо моро дастгирӣ карданд. Риёсати кор бо ҷавонони вилоят доимо доимо дар тайёрӣ, иштирок дар мусобиқаҳо дар паҳлӯи мо ҳастанд ва мо умед дорем, ки барои ин миллати сарбаланд дар ин олимпиадаи навбатӣ ҳатман барги сабз дар қатори дигар ҷавонони шуҷои тоҷик, ки ҳама имрӯз камар бастанд дар гӯштинги дзюдо, ки гӯшт ки аслан зодаи гӯштини миллии мо ҳаст, гӯштингирӣ аст, мо тавонем, ки барои ин давлати соҳибистиқлоли худ як медалҳои хушранг, рангаш ҷилодор, яъне тиллоӣ оварем. Дар шаҳри Душанбе мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба унифайти ғайрикасбӣ миёни 150 нафар варзишгар аз рӯи 20 вазн гузаронида шуд. Дар он варзишгарон аз ҳама манотиқи кишвар ширкат варзиданд. Шарҳи бештар дар идома. Ҳафтаи сипаришуда дар шаҳри Душанбе чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба унифайти ғайрикасбӣ миёни варзишгарони шаҳри Душанбе, вилояти Суғд, вилояти Хатлон дар ҳайати ду тим ва дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ гузаронида шуд. Дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ беш аз 150 варзишгар аз рӯи 20 вазн барои зинаҳои ифтихорӣ миёни якдигар мубориза бурданд. Синни иштирокчиёни мусобиқа аз 14 то 18 сола ва аз 18 сола боло буда, рақобатҳо аз рӯи равияҳои лайт ва классик ҷараён гирифтанд. Варзишгарон ҳама кӯшишу талош меварзиданд, то ба гирифтани нишони тилло мушарраф гарданд, чунки ғолибони мусобиқа ба ҳайати мунтахаби унифайти ғайрикасбии кишвар шомил шуда, ба мусобиқаи ҷаҳонии Сербия, ки ба наздикӣ доир мегардад, сафарбар карда мешаванд. Дар ба даст овардани нишонҳои ифтихорӣ варзишгарони ноҳияи Ёвон зери роҳбарии мураббии ботаҷриба Муҳриддин Насров бартарият нишон доданд. Аз ин ноҳия 18 варзишгар иштирок дошт. Ҳамчунин миёни варзишгарони аз 17 сола боло аз рӯи қоидаҳои мусобиқа иштирокчиён аз монеаҳо гузашта, тӯбчаҳоро ба суроғи муайян мепартоянд ва кадом варзишгаре ки ин амалҳоро зуду бехато иҷро мекунад, соҳиби холҳои муайян мегардад. Дар анҷоми мусобиқа ба беҳтарин варзишгарони мусобиқаи ҷумҳуриявӣ нишону диплом ва туҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. Ҳафтаи гузашта дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор давоми 5 рӯз ҳафт даста барои ба даст овардани унвони қаҳрамонии лигаи ҷавонони то 18-солаи Умед миёни ҳам мубориза бурданд. Дар шаҳри Турсунзода бошад, шаш дастаи бонувони то 17-солаи кишвар дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ғолибро муайян карданд. Мутаваҷҷеҳ бошед. Бо ташаббуси Лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳамасола миёни дастаҳое, ки натавонистанд ба лигаи ҷавонони то 18-солаи пешсаф роҳхат гиранд, дар Лигаи Умед миёни ҳам мубориза мебаранд. Имсол дар марҳилаи ниҳоии Лигаи Умед ҳафт даста аз тамоми манотиқи мамлакат барои унвони қаҳрамонӣ талош варзиданд. Дар вохӯрии ниҳоӣ барои ба даст овардани нишони тилло ва ҷом ду дастаи аз лиҳози ҳайат пурқуввати шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва Душанбе се андари майдони рақобат шуданд. Рафти бозӣ бо бартарии футболбозони 18-солаи шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҷараён гирифта, онҳо зуд-зуд ба ҳуҷум мегузаштанд ва пурра ҷелави бозиро ба даст гирифта буданд. Ҳамин бозии хуб ва якдигарфаҳмии ҳайати даста буд, ки онҳо бо натиҷаи 3-0 тими 18-солаи Душанбе серо шикаст доданд. Дар бозӣ барои ба даст овардани нишони биринҷӣ Якачини Суғд як бо натиҷаи 2-5 аз дастаи Хатлон як шикаст хӯрд. Пас аз анҷоми бозии ниҳоӣ маросими ҷоизасупорӣ доир шуд. Дар маросими ҷоизасупорӣ роҳбари Лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон Ҳувайдо Давлатбеков, директори техникии Федератсияи футболи Тоҷикистон Салоҳиддин Ғафуров, сардори Академияи футболи Федератсияи футболи Тоҷикистон Фатҳулло Ҷалилов ва чанд тан аз меҳмонони дигар иштирок намуда, ғолибон ва ҷоизадоронро бо дастовардҳояшон табрик намуданд. Футболбозони дастаи Хатлон як бо нишонҳои биринҷӣ, дастаи Душанбе як бо нишонҳои нуқра ва дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ дар баробари медалу ифтихорнома инчунин бо ҷоми Лигаи Умед миёни футболбозони то 18 сола тақдим карда шуд. Дар Мусобиқаи кушоди футбол байни ҷавонон ва наврасон иштирок кардем ва бозии хубам нишон дода тонистем. Шогирдони мо дар ин мусобиқа ғолиб шуданд. Ҳама дастаҳо дастаҳои пурқувват буданд, аммо дастаи мо дида нисбат ба ҳариф пурқувваттар буд, ки мо дар ин мусобиқа ғолиб омадем. Дар оянда мо орзу дорем, ки шогирдони мо дар мусобиқаҳои аз ин ҳам бонуфузтар бозӣ карда, парчами Тоҷикистони азизи моро баланд бардоранд. Аз 26 то 30 ноябр дар шаҳри Турсунзода мусобиқаи ҷумҳуриявӣ, бахшида ба Рӯзи парчами Ҷумҳурии Тоҷикистон, миёни духтарони то 17 сола гузаронида шуд. Дар он 110 духтар иборат аз шаш даста ба таври даврӣ миёни ҳам мубориза бурданд. Мусобиқа бо ибтикори Федератсияи футболи Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Пас аз панҷ даври рақобатҳо дастаи Хатлон дуи шаҳри Кӯлоб соҳиби ҷом ва нишонҳои тилло гардид. Медалҳои нуқраро футболбоз бонувони ноҳияи Носири Хусрав, дастаи Хатлон 1, ва нишони биринҷиро бонувони то 17-солаи шаҳри Бохтар, тими Хатлон, соҳиб шуданд. Ҳадаф аз баргузории мусобиқа ҷалби ҳарчи бештари бонувон ба варзиши рақами яки сайёра, яъне футбол, арзёбӣ гардид. Мавриди зикр аст, ки пас аз анҷоми мусобиқа беҳтарин бозингарон аз рӯи номинатсияҳои зер муайян гардиданд: беҳтарин дарвозабон Муниса Гулова аз дастаи Хатлон 2, бозингари беҳтарин Улҷамол Элмуродова аз дастаи Хатлон 1 ва бо ҳашт гол беҳтарин нишонзан Муҳайминаи Гулаҳмад аз дастаи Хатлони шаҳри Бохтар дониста шуд. Ҳамакнун биёед, тамошобинони гиромӣ, ба рӯйдодҳои муҳими варзишии вилояти Хатлон таваҷҷӯҳ мекунем. Ҳафтаи сипаришуда дар ноҳияи Мирсаид Али Ҳамадонӣ мусобиқаи футболи хурд бо ширкати 16 даста гузаронида шуд. 100 нафар наврасу ҷавон дар мусобиқаи вилоятӣ аз риштаи кикбоксинг дар ноҳияи Кӯшониён барои роҳхат ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ миёни ҳам омаданд. Шарҳи бештар дар гузориши навбатии барнома манзуратон мегардад. Бахшида ба ҷашни бузурги 30-солагии истиқлоли Ҷумҳурии Тоҷикистон дар майдончаҳои тозабунёди боғи фарҳангии фароғатии ноҳияи Ҳамадонии вилояти Хатлон давоми 2 ҳафта мусобиқаи футболи хурд барои дарёфти ҷоми прокуратураи ноҳия гузаронида шуд, ба марҳилаи ниҳоии худ расид. 16 даста иборат аз кормандони идораву ташкилот ва муассисаҳои ноҳия миёни ҳам мубориза бурданд. Мусобиқаи мазкур бо ибтикори бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Ҳамадонӣ ва прокуратураи ноҳия ташкил ва гузаронида шуд. Дар рӯзи охири мусобиқа нахуст барои ишғоли ҷои сеюм дастаҳои Кумитаи заминсозӣ ва ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул бо дастаи шӯъбаи маорифи ноҳия андари майдони рақобат шуданд. Бозӣ бо ҳуҷумҳои тарафайн сурат гирифта, бо натиҷаи мусовӣ 1-1 хотима ёфт. Барои муайян кардани барандаи нишонҳои биринҷӣ силсила зарбаҳои пеналтӣ таъин шуданд. Дастаи Кумитаи заминсозӣ аз ҳисоби дурусти иҷрои зарбаҳои пеналтӣ бартарият нишон дода, зинаи сеюмро касб кард. Бозии ниҳоии мусобиқа бо иштироки ду дастаи аз лиҳози ҳайат пурқуввати мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва Агентии суғурта, ҳифзи иҷтимоӣ ва нафақа сурат гирифт. Футболбозони дастаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ тавонистанд, ки бо ҳисоби 8-3 ғолиб омада, ҷом ва нишони тиллои мусобиқаро ба даст оранд. Мавриди зикр аст, ки мусобиқаи мазкур ба хотири ҷалби кормандони ташкилоту идораҳо ба тарзи ҳаёти солим, рушди футбол дар байни кормандон ва дӯстиву рафоқат миёни ҷавонон гузаронида шуд. Дар калонтарин ва сераҳолитарин ноҳияи вилояти Хатлон, Кӯшониён, соҳаи варзиш дар марҳилаи нави инкишоф буда, ҳамвора мусобиқаҳо доир мегардад. Ҳафтаи гузашта дар толори варзишии Истиқлол чемпионати вилояти Хатлон оид ба кикбоксинг гузаронида шуд. Дар ин чемпионат 100 нафар варзишгар ширкат намуда, барои соҳиб шудан ба медалҳои ифтихорӣ ҳунару маҳорати хешро нишон доданд. Ҳоло дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 120 нафар варзишгар аз риштаи кикбоксинг машқварзӣ карда, дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявии вилояти Хатлонро намояндагӣ мекунанд. Дар мусобиқаи мазкур наврасону ҷавонони ҳамаи ноҳияҳои вилоят талош меварзиданд, то нишони ифтихориро соҳиб шуда, ба мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ роҳ ёбанду ҳунару малакаи варзишиашонро нишон диҳанд. Кикбоксчиёни шаҳри Бохтар дар рақобатҳои инфиродӣ бештари медалҳоро соҳиб шуданд. Ҳадаф аз баргузории мусобиқа кашфи чеҳраҳои нави ин риштаи варзиш, таблиғу ташвиқи тарзи ҳаёти солим маҳсуб мешавад. Аҳолии ноҳияи Кӯшониён ба соҳаи варзиш таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир мекунанд. Дар ҳудуди ноҳия як варзишгоҳ, 69 майдончаи варзишӣ, 37 толори варзишӣ, ду ҳавзи шиноварӣ амал мекунад, ки дар онҳо 32 мураббӣ ба 578 нафар варзишгар риштаҳои гуногуни варзишро талқин мекунанд. Ҳафтаи сипаришуда дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд як қатор чорабиниҳои варзишӣ гузаронда шуд ва дастаҳое, ки ба марҳилаи ҷумҳуриявии мусобиқаи тӯби чармин роҳхат гирифтанд, муайян шуданд. Гузориши навбатии барнома бозгӯкунандаи рӯйдодҳои варзишии вилояти Суғд мебошад. Рӯзи 30 ноябр дар шаҳри Хуҷанд маросими ҷоизасупории дастаҳои ғолиби мусобиқаи ҷумҳуриявии тӯби чармин сурат гирифт. 20 даста иборат аз ҳама шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд миёни се синну сол барои роҳхати марҳилаи ҷумҳуриявӣ миёни ҳамдигар мубориза бурданд. Миёни синну соли 2004-2005 дастаи литсеи рақами 1 шаҳри Панҷакент ҷои якум, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 38 шаҳри Исфара ҷои дуюм ва ҷои сеюмро дастаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 ноҳияи Деваштич соҳиб шуд. Аз рӯи синну соли 2006-2007 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳри Панҷакент зинаи аввал, дастаи Истаравшан зинаи дуюм ва литсеи рақами 5 шаҳри Исфара мавқеи сеюмро соҳиб шуданд. Миёни наврасони соли таваллуди 2008-2009 дастаҳои шаҳрҳои Истаравшану Хуҷанд ва ноҳияи Ҷаббор Расулов зинаҳои ифтихориро ишғол карданд. Дастаҳои ғолиб бо нишону тӯҳфаҳо қадрдонӣ шуданд. Ҳадаф аз баргузории мусобиқаи номбурда ин ҷалби бештари наврасон ба футбол ва кашфи чеҳраҳои нав дар ин риштаи варзиш арзёбӣ гардид ва дастаҳои ғолиб ба марҳилаи ҷумҳуриявии тӯби чармин роҳхат гирифтанд. Дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мусобиқаи кушоди ноҳиявӣ аз риштаи карате баргузор гардид. Мусобиқа дар толори варзишии муассисаи давлатии мактаби варзишии рақами 1 ноҳия миёни 100 нафар варзишгарӣ аз 6 то 13 сола гузаронида шуд. Чорабинии варзишӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли Ҷумҳурии Тоҷикистон ва 27-солагии бонки Эсхата роҳандозӣ гардид. Намуди варзиши каратедо дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар марҳилаи нави инкишоф буда, аз парваронаш дар мусобиқаҳои вилоятию ҷумҳуриявӣ ва фароқоравӣ фаъолона ширкат варзида ба гирифтани дастовардҳои назаррас ноил гардиданд. Албатта, баргузории чунин мусобиқаҳо аз як тараф барои муайян намудани варзишгарони беҳтарин ва сафарбар намудани онҳо ба мусобиқаҳои сатҳаш бонуфуз имконияти хуб аст, то онҳо аз хеш дарак диҳанд. Дар анҷоми мусобиқа нишону ифтихорномаи кумитаи тадорукот ба беҳтаринҳо тақдим карда шуд. Бо мақсади ҷалби ҳарчи бештари духтарон ба футзал аз тарафи Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ҳама манотиқи мамлакат мусобиқаи ҷумҳуриявӣ таҳти унвони тӯби чармин роҳандозӣ гардида, марҳила ба марҳила дастаҳои беҳтарин ба марҳилаи ҷумҳуриявӣ, ки аз 6 то 10 декабр дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад, роҳхат гирифта истоданд. Дар қасри варзишӣ ба номи Абдураҳмон Ҷомии осоишгоҳи Шоҳини шаҳри Гулистон мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба футзал байни бонувони то 19 сола бо ибтикори Федератсияи футболи Тоҷикистон ва дастгирии Иттиҳоди Аврупо, ҳамчунин Созмони Милали Муттаҳид дар доираи лоиҳаи Нури рӯшноӣ бо мақсади аз байн бурдани зӯроварӣ дар оила роҳандозӣ карда шуд. Дар мусобиқа дастаҳои то 19-солаи ноҳияҳои Мастчоҳу Ҷаббор Расулов ва шаҳрҳои Хуҷанду Конибодом барои роҳхати марҳилаи ҷумҳуриявӣ мубориза бурданд. Дар натиҷа футболбозбонувони ноҳияи Ҷаббор Расулов бартарии комил нишон дода, мавқеи аввалро касб карданд. Дастаҳои ноҳияи Мастчоҳ зинаи дуюм ва шаҳри Конибодом зинаи сеюмро ба даст оварданд. Ҳамакнун дастаи бонувони ноҳияи Ҷаббор Расулов дар марҳилаи ҷумҳуриявии вилояти Суғдро намояндагӣ мекунад. Бинандагони гиромӣ, дар бахши хабаррезаи барнома шуморо бо дигар чорабиниҳои варзишии манотиқи гуногуни кишвар бо аксу маълумот воқиф месозем. Пас пайгири ин бахши барнома бошед. Дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон аз 15 ноябр то 15 декабр миёни 38 ташкилоту муассисаҳои вилоят бо ҷалби 418 нафар мусобиқаи вилоятӣ оид ба футболи хурд барои дарёфти ҷоми 30-солагии истиқлоли Ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардида истодааст. Мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба пойгаи варзиши сабук барои дарёфти ҷоизаи мураббии шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Шаҳидулло Исоев беш аз 100 нафар дар он иштирок карданд ва дар анҷом беҳтаринҳо бо нишону диплом қадрдонӣ шуданд. 30 ноябр дар ноҳияи Муъминободи вилояти Хатлон аз намудҳои варзиши шашкаю шоҳмот, бандкашӣ, дастхобонӣ ва варзиши сабук мусобиқаи кушоди ноҳиявӣ баргузор гардид. Мусобиқа дар варзишгоҳи марказии ноҳия бо иштироки зиёди наврасону ҷавонон ташкил ва гузаронида шуд. Субҳи 4 декабр дар ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе зери шиори «Зебоӣ, тавоноӣ ва доноӣ аз варзиш аст» тамринҳои оммавии пагоҳирӯзӣ гузаронида шуданд. Дар тамринҳои пагоҳирӯзӣ бонувон ҷалб гардида, 380 нафар фаъолона ширкат варзиданд. Бо мақсади ҷалби донишҷӯён ба варзиш дар шаҳри Бохтар мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба волейбол оғоз гардид. Дар он донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбии мамлакат миёни ҳам мубориза мебаранд ва ҳоло мусобиқа идома дорад. 4 декабр дар ҷамоати деҳоти Чорбоғи ноҳияи Варзоб бо мақсади таблиғи тарзи ҳаёти солим ва оммавигардонии варзиш тамринҳои оммавии пагоҳирӯзӣ миёни сокинону варзишгарони ноҳия гузаронида шуд. Дар он 80 нафар ширкат варзиданд. Рӯзи 4 декабр дар шаҳри Хуҷанд миёни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбии мамлакат мусобиқаи ҷумҳуриявӣ аз риштаи ҷудо гузаронида шуд. Дар анҷом ғолибон қадрдонӣ шуданд. Ҳафтаи сипаришуда дар ноҳияи Носири Хусрави вилояти Хатлон мусобиқаи волейбол гузаронида шуд. Дар он кормандони ташкилоту муассисаҳои ноҳия фаъолона иштирок карданд. Дар даври ниҳоии мусобиқа дастаҳои ҷавонон ва хоҷагии об миёни ҳам мубориза бурданд. Бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли Ҷумҳурии Тоҷикистон миёни наврасону ҷавонони ноҳияи Ҷайҳун бо усули деҳа ба деҳа мусобиқаи ноҳиявӣ аз риштаи гӯштини миллӣ баргузор гардид. Дар он гӯштингирони фаъоли ноҳия иштирок карданд. Аз 30 ноябр то 3 декабр дар шаҳри Хуҷанд мусобиқаи футболи хурд миёни ҷавондухтарон гузаронида шуд. Дар мусобиқа 160 нафар иборат аз 12 даста барои зинаҳои ифтихорӣ миёни ҳам мубориза бурданд. Дар натиҷа дастаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 11 ғолиб гардид. Зери шиори «Зебоӣ, тавоноӣ ва доноӣ аз варзиш аст» рӯзи 4 декабр дар ноҳияи Фархор тамринҳои оммавии пагоҳирӯзӣ гузаронида шуд. Дар он кормандони бахши фарҳанг, сокинони касбу кори гуногун ва ҷавонон иштирок карданд. Бо мақсади оммавӣ гардонидани намуди варзиши бадминтон ҳафтаи гузашта дар шаҳри Хуҷанд мусобиқаи кушоди шаҳрӣ оид ба бадминтон гузаронида шуд. Дар мусобиқа зиёда аз 30 нафар навраси 9 то 13 сола миёни якдигар сабқат намуданд. Дар анҷом ба ғолибон нишону дипломи кумитаи тадорукот супорида шуд. Тамошобинони арҷманд, инҳо буданд он ҳама хабару гузоришҳое, ки давоми ҳафтаи сипаришуда рақам хӯрданд. Агар аз рӯйдодҳои навини варзиши кишвар бохабар шудан хоҳед, пас пайгири барномаи мо бошед. Дар ҳамин ҷо ба нашри навбатии барномаи «Ҳафтаи варзиш» нуқта мегузорем. Бо тамошои барномаҳои дигари телевизиони «Варзиш» шоду масрур бимонед. Хайр.